Ҳанӯз аввали ишқат BMW думбала дора, туро нодида рафтум, дил аз ман гила дора. Ҳанӯз аввали ишқат сафар думбала дора, туро надида рафтум, дил аз ман гила дора. Сари як комментария 1 рубл, сари миллион комментария миллион рубл. Ана меган тандири чироғак зад, хоҷ мебура, оз тандири чироғак нозада блогер бисӯшида. Ровно 7 рӯз пас финали бозии BMW X7 ё хонае ки дар дурунаш пирри тилло. Любой мошине ки айма мебарӣ, ма дари хонат мебарам, меспорум. Як ҷода қаторш намекунам, биё қабул ки бугум. Кадом нафаре ки ҳама бисёр комментария мекунад, я BMW X5 падаркаш мешавад. Рӯзи сеюм числа бихе биё, честный будани бозиро ай пеш бин. Я хелет мезгаронем, 500 000 билет мемонене бача. Я сомон нархи билет мондаю, бечора дар киҷо мебарад? Ягона бозие ки ман гарантия мекунам, бозии худ ман гарантия мекунам. Любой кас мехоҳад биёяд дар бозӣ иштирок кунад, худаш бирава бозиро бизгаронад. Ина 7 рӯзи дига барои шансат монда ки дар зиндагӣ дирис кунӣ, соҳиби инаи мошино шавӣ ба 55 сомон. Фората хона бигӣ, буфората анаи BMW X7 ки 1.5 миллион сомонара бигӣ. Кадом нафаре ки ҳозир медура 1200 сомон да билет мегирад, ҷош да як телефон падаркаш мешавад, бо ҳамун қабилетош дар дури барабан бозӣ мекунад. Рӯзи сеюм числа дари хонаи шумо манам хеле 7 та мошина мегирам меорам. Ана ин рақамҳои 1414 WhatsApp, рақамҳои 39 39 Алиф Душанбе Сити любой намуд картара дорад. Ҳозир бидура фақат 55 сомон дар риск, рӯзи сеюм числа биё любой мошина биги бира. Чанд соати дига монд? Соатам намонд. Хеле 7 рӯз агар ба рӯз ҳисоб кунем, бача. Як бор бес ҳамин бозии Кадиллаки ма гузашт, ҳамаи чизо зиндагӣ гузашт. Ина 7 рӯзи дига барои шансат монда ки дар зиндагӣ дирис кунӣ, соҳиби инаи мошино шавӣ ба 55 сомон. Ба 1 сомон не, ба 55 сомон. Ана ки успеть ки бидро билет бигӣ. Рӯзи сеюм числа соати 22:00 ба вақти Тоҷикистон, 20:00 ба вақти Москва, финали бозии BMW X7 ё хона дар центри Душанбе, 5 таи дига BMW GC. Ман дар ҳамин ҳаёт чизе ки ваъда кардагим, во время бароварда додагим. Дар ҳаёт чизе ки дар бозим намхи ваъда кардагим, ҷавобаш қатъӣ бароварда додагим. Ҳар як аз ҳамин бозигузаронӣ, честный бозигузарониро ба ёд додагим. Дар бозии ман шоҳидини хеле 1000 2000 одам да мезгара, як нафар ду нафар да не, ё пушти камера да не, 1000 2000 одам меояд дар бозии ман мешина, иштирок мекунад. Любой бозии ман дар шоҳидии мардум гузарондага. Любой мошине ки айма мебарӣ, ман дари хонат мебарам, меспорум. Як ҷода қаторш намекунам, биё қабул ки бугум. Ман дари хонат мебарам, меспорум любой мошин ма. Любой кас ҳамин махинатсияи бозиро мегӯяд ки бозӣ махинатсия дора, любой тадбиё махинатсия ҳамин бозиро бирор, 200 000 сомон биги бира. 200 000 сомон падарка. 200 000 сомон просто падарка ки нафарое ки мегӯянд ки ҳамин бозӣ махинатсия дора, марҳамат биё махинатсияи бозиро бирор, 200 000 сомон бо плюс як калити мошини дигар падарка мешавад. Аидан хеле мардакӣ мешавад ки хеле ман туда гарантия додаистам. Рӯзи сеюм числа бихе биё, честный будани бозиро ай пеш бин. Худат бира билета бибирор, худат бира билета капсула биза, бара пристан бибирор, худат бира бозиро бизгарон. Ман любой бозим дан хеле гарантия метам. Ягона бозие ки ман гарантия метам, бозии худ ман гарантия метам. Ягона бозие ки честный дар шоҳидӣ ҳамад мезгара, инами бозии ман мезгара. Ягона одаме ки дари хонатон мошин мебурдагӣ, ман мебарам метам. Рӯзи сеюм числа дари хонаи шумо манам хеле 7 та мошина мегирам меорам. Якта дутане 7 та мошин. Фората хона бигӣ, буфората анами BMW X7 ки 1.5 миллион сомонара бигӣ. Ман мошинои хеле шалақ палақ фукошон дар замин намемонам. Ман мошиное ки мемонам реально арзанда ва зебанда мемонам. Ман мошиное ки мемонам ки ба анамо 55 сомоне ки просто расходш мекунӣ, ба анамо арзанда. Як бор ту BMW GC ра би, ба як комментария анам BMW X5 ма як тайтуда бепул падарка мекунам. Э мардак, ба як комментария Range Rover гуфтум, падаркаш кардам, дари хонаш бурдум. Ба як комментария BMW GC гуфтум, падаркаш кардам, дари хонаш бурдум. Ба як комментария Lexus гуфтум, падаркаш кардам, дари хонаш бурдум. Анами ба як комментария анами X5 ма дари хонаи ту мебарам. Ҳамин билет гирифта наметонӣ, бидро комментария шапак кун. Бозие ки ман мемонам ку, ма фикри ҳам одами пулдора мекунам, ҳам одами бепула мекунам. Ҳамин пул надорӣ, брат, шароит надорӣ, зато время дорӣ ки ту просто так комментария бинависӣ. Ба як комментария соҳиби BMW X5 мешавӣ. Ҳозир ба як комментария дигар ҷо бидро, пулот наметаҳанд, як сомонот наметаҳанд. Не ки ман ба як комментария тина соҳиби BMW X5 мекунам. Ба 55 сомон соҳиби BMW X7 мешавӣ. Ба 55 сомон соҳиби хона дар центри Душанбе мешавӣ. Ба 55 сомон соҳиби хонае ки мешавӣ, ки 75 ҳазор сомон дар тилло дора. Дар дури хона чалаи тилло, браслет тилло, дастмонаи тилло дора. Дар дури хона PlayStation 5 дора. Инам чизое ки ту дар видео мебинӣ, анами хе миёи қабул мекунӣ, брат. Дар ҷои иш дига чиш наметам. Нам чизе ки видео да мебинӣ, миёи анамира қабул мекунӣ. Барои анам қа ҳаракат ки бозии ягона честный. Меган ки дер ояд, шер ояд, дер ояд, честный ояд, дер ояд. Э, мардак, ҳами худаш ҳамат медонем, бозиай. Барои ҳам бигирен, ҳалолаш бизгаронем. Кадом нафаре ки 1200 сомон да билет мегирад, ҷош да як телефон подаркаш меша. Бо ҳамун қабилетош дар дури барабан бозӣ мекунад. Нигоҳ кунем, братано, ҳозир бидрои нами рақамое ки 992 979 19 14 14. Ана ин рақамҳои 14 14 ватсапай, рақамҳои 39 39 Алиф Душанбе Сити любой намуд картара дора. Ҳозир бидро, фақат 55 сомон дар риска. Рӯзи сиюм числа биё, любой мошина биги, бира, любойша фората биё, бифората дари хонат мебарам. Не, ҳатман дарвоза такишо, ки ман дари хонаи та обязательно.